салом дӯстони азиз, масъалаи 230 Римкевич гуфта шудааст: суръати миёнаи ҳаракати моҳро дар атрофи замин ҳисоб кунед ва барои қиматҳо аз ҷадвали 14 истифода баред. мо аз ҷадвали 14 ба мо танҳо массаи замин ва масофаи байни марказҳои замину моҳ ба мо лозим асту халос. ҳал: албатта моҳтоб дар атрофи замин ҳаракати чархзананда менамояд. Яъне ҳаракати чархзанандаро ин тавр метавонем дар ин байн, нуқтаи байн замин ҷойгир аст. Байнро мисол моҳтоб гуфта қайд менамоем. Албатта замин моҳтобро бо қувваи ҷозиба ба худаш мекашад. Қувваи ҷозиба ва моҳтоб ки ҳаракати гирдхатар менамояд, ҳаракати чархзананда, дорои қувваи марказгурез мебошад. Қувваи марказгурез. акнун мо медонем ки ҳарду ин қувваҳо ба ҳамдигар баробаранд: қувваи ҷозиба ба қувваи марказгурез. Пас онҳоро менависем: Ж массаи моҳ массаи замин тақсими масофаи байни онҳо квадрат баробари суръат квадрат тақсими r. mv квадрат тақсими r ин қувваи марказгурез мебошад. Албатта mҳо ихтисор мешаванд ва rҳо ҳам яктоишон ихтисор мешавад ва мемонад v баробари v квадрат баробари ж массаи замин тақсими радиуси замин. Масофаи байни замину моҳтоб. ин моҳтоб аст. баробар не. Акнун реша ба ин тараф, квадрат ба ин тараф мегузарад, реша мешавад ва гамма жм тақсими r. қиматҳои ададиро гузошта ҳисоб менамоем. 667 зарби 10 дар дараҷаи минус 13 зарби массаи замин 6 зарби 10 дараҷаи 24 тақсими масофаи байни замину моҳтоб 384 зарби 10 дараҷаи 8. ҳама инҳо дар таҳти реша ва тақрибан ба аз 24 11-ро тарк менамоем 13, аз 13 8-ро мегирем 5 ки бошад 10 дар дараҷаи 6 ва аз он тақрибан 10 дар дараҷаи 3 мебарояд. инҳоро мо бо калкулятор ҳисоб менамоем. 667 зарби 10 дар дараҷаи минус 11 ва тақрибан 1000 метр тақсими сония